мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом, рӯз ба хайр ва ассалому алайкум мегӯем. Ширкати Транс Алфа ташаккур мекунем, тӯҳфа омада расид. Ин тӯҳфаро як балангу як он чизе ки ростӣ барои мо лозим аст, ширкати Транс Алфа барои мо ирсол карданд. Ростӣ мо ин қадар реклама намекунем, яъне камтар аст, аммо ваъда кардем ки метавонем ки ширкати шуморо муаррифӣ кунем байни мардум. Ширкати Транс Алфа чӣ ширкат аст? Яъне ки ирсоли бор. вақтҳои охир ёд дошта бошед, агар бисёр ширкатҳо буданд ки мардум фиреб хӯрданд, яъне ки борашон нарасид, ину он, тамоми ин нозикиҳоро ба назар гирифта омӯхта ва гуфтанд ин ширкатро боз карданд. вақте бор ирсол мекунед, гуфтанд то боратон ба Тоҷикистон нарасад, пул намедиҳед, яъне ки боратон кай ки омада расид, баъд метавонед пул бидиҳед муздашро. дуввум, рафту шикасту рехт шуд дар роҳ, ҳар чӣ ки шуд инро ҳам ба зимма мегиранд. ва дигар маълумотҳо хеле зиёд буд, ростӣ ҳамаш дар ёдам намонд чӣ бояд гуфтан лозим буд. ба ҳар ҳол хоҳ нахоҳ ҳама маълумотро барои шумо бидиҳем, ба ҳар ҳол шумо тамос мегиред. аз ин сабаб ҳама рақамҳои Тоҷикистон аст, метавонед тамос бигиред, ҳама рақамҳои Федератсияи Русия ҳастанд. хаёл мекунам танҳо аз Москов ирсоли бор, танҳо аз Москов ба шаҳри Душанбе ва шаҳри Хуҷанд, ҳамин атроф. роҳбари ин ширкат яке аз ҷавонони фаъоли тоҷик буд дар Федератсияи Русия, хато накунам роҳбари донишҷӯён буд, роҳбари ҷавонон буд, бисёр ҷавони фаъол буд. аз ин сабаб ин ширкатро боз кардааст ва мехоҳад ки бо ин ширкат паҳлӯи мардум бошад ва нархашро ҳам гуфтанд дастрас аст ба мардуми оддӣ ба воситаи қатора, фураву камазҳо, ҳавопаймо, самолёт ва ғайраҳо. ҳуҷҷат ҳар чӣ ки мехоҳед ирсол мекунед. боз чӣ гуфтам, фаромӯш кардем. хайр, ба ҳар ҳол бори дигар ширкати Транс Алфа ташаккур мекунем барои тӯҳфа омада расид, зуд омад, ростӣ зуд омад, қабул кардем. ва агар ки шумо рафту ирсоли бор доред ё ки ҳамкорӣ доред, ҳар чӣ ки мехоҳед метавонед тамос бигиред ба инҳо ва мушкилиятонро осон бикунед. боқи худо нигаҳбони шумо. фаромӯш накунед, бисанҷед, баъд ирсол бикунед. ҳазор сухан ҷои як натиҷаро намегирад. худоҳафиз.